умайрро модараш Парвина ба сайру гашт ба боғи рӯдакии пойтахт овард. ҳангоми сайру гашт низ ин кӯдаки 2,5-сола бо телефони модар саргардон аст. мана ҳоли ба синди 3 нарасида, вале метавонад бо тариқи вайбер ба модарам чӣ равон кунад, смайликҳои ҳархела гуногун занг мезанад, бо тариқи вайбер бо гап мезанад. ба фарқ аз дигар фарзандони Парвина Саидова, часпу талоши Умайр ба телефон аз 6 моҳагӣ шурӯъ шуда буд. аз як тараф хурсанд ҳастам ки писари ман техникаи муосира мефаҳмад, вале аз ҷиҳати дуюм мана шаб хоб карданаш ба афсона гӯӣ уже афсона дар кор нест, гӯш намекунад. Телефон те мегӯяд, телефон кадӣ метавонад хоб рафта, вале афсона гӯ магар не. телефону планшет ва фановариҳои муосир ба бозича ва василаи дилхушии ҳазорҳо кӯдак дар Тоҷикистон табдил шудааст ва ин шавқу ҳавасу дилхушӣ баъзан ба вобастагӣ табдил меёбад. одами нест ки нигоҳ кунашад ба музика саргардон меша худаш кӯдак. агар на моҳай ба музика мемонам мешина нигоҳ када гӯш када ма корова када мешинам. на ай пара нас ай ҷиҳати ҳами асаб вайрон, агрессивнигӣ, нервни кӯдак, ай ҳолия дод мезанаю, телефонҳо мепартоянатиём, ҳаминос безед. волидон мутмаинанд ки ифрот дар истифодаи телефон аз сӯи кӯдакон боиси дур шудани кӯдак аз волидон ва канор мондан аз меҳри падару модар мегардад. камтар тарбият вай мешавад, дуртар мешавад. дар гузаштаи начандон дур китобҳои кӯдакона ва шеъру афсонахонӣ шуғли фарогири хусусан атфоли то синни мактабӣ буд. бо рушди фановариҳо кӯдакон пойбанди телефону планшет шуданд ки айни замон волидонро дардисар ҳам кардааст.